салом алейкум дӯстони азиз. Пеш аз сашавии видео шумо дар як канала тавсия метиҳем. Канали Hilol рецепт беҳад рецептҳои хуб дорад, чизҳои новинка дорад. Битои бинем ина ба наздики рамазонай метавонед ки ҳамин чизҳое ки Hilol рецепти тайёр кардагиаш шумоам тайёр кунед. ифторотон беҳад чизҳои навзи хушрӯй бо лаззат тайёр мекунем. шумо медонед ки ютуб бозӣ пул наметиҳад ва даромади асосии мо бигем фақат ай рекламае. Ба ҳамин хотир духтаро дастгирӣ кунед. Ҳамин як подписатсия кунед, шумо ҳеч намебаред. Медроед чак подписатсия мекунед, зангувачара менеҷикред, чанд кас хурсанд, ҳам Hilol, ҳам мо. Барои ҳамин дӯстони азиз обязательно дар страницаи анами Hilol рецепти подписатсия кунед. Ссилкашо дар комментариям мемонам, закрепить мекунам. ҳатман айнои мо салом расонед. чӣ қадаре ки шумо моро дастгирӣ кунед, ҳамон мо бо вай мешавем, мотиватсия мегирем, бо видео мекунем. дастгирии шумо ҳамин пешравии моа ҳама вақт. чизҳое ки Hilol рецепти тайёр мекунанд дар ҳамин канали ютубиш беҳад чизҳои осонаканд, ай маҳсулотҳои арзонак тайёр мешаванд ки ҳар яке шумо метавонед дар хонатон тайёр кунед. ина нигоҳ кунед, беҳад десертҳои болаззат, тортҳои хушрӯ, рангу ранг. умуман дар страницаи ҳамин Hilol рецепти ҳама намуд хӯриш, намедонам хӯрок, ширинӣ ҳамаи чӣ ҳастад. фақат шумо бироед тамошо кунед, дилхоҳ чистона метавонед тайёр кунед ва якҷоя бо оилатон бихӯред. дӯстони азиз, як бор дигар мегӯям, комментарияда закрепить мекунам, ҳатман битроем подписатсия кунед. салом тамошобинони азиз, ана имрӯз 7 август ва ҳамин рӯзда мо қарор додем ки канали нав да видеомоно партоем. шумо аллакай дар канали нави ма ҳасте ва аллакай видео мумкин ки дар канали таҷма буромадагия видео охирон ва мо хайрхуш кардагием дар канал. ба ҳамин хотир дар канали нави ма хуш омадед дӯстони азиз. видеои чанд рӯзаози ҷанбасти чанд рӯзара мепартонтон тамошо кунед. мумкин ки ояндада камтар дилгир шавем, барое ки каналама супоридам аллакай ва номашчия видеоҳои кӯҳнава мо дар ҳаминҷа мепартом. агар мушкил набошатона як бор дига тамошо мекунед, комментария мемонед ва барои влог съёмка кунира сега уқа шавқу завқи ҳам намондай. не ки кӯшиш мекунам хай ягон чи гуфтам намекунам, мегам пехоҷа ягон чи парто, хай ягон 3 рӯзае влоги 2 рӯзае кӯшиш мекунам партом. ба ҳамин хотир хуш омадед ба канали нави ма. ман ҳозир видеоро мепартом, ки ман намедонам номи канала чӣ монам, барое ки таҷмама аллакай ҳаст. ман хай фикр мекунам ки номи канала чӣ монам. ина подписчикот зиёда мои фурӯшӣ дар салони ман ниҷа. нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. просто и гӯшборӯшқачи якта сентрда кардам, иҷа нав якум бора кардестам. Касе харидани номери WhatsApp мара навис, ман нависам. ҳамаш ручная работа духтаро. Ман худам моли ваем да номи чи Instagram кушоидаги моли мепартам, оли нафаридам, нав кушоидам. Я та тараф места, та тараф сар места, да? Ичи занҷирак чи? Ини хел места, ини хел места. Кашол места? Ина нав дим бора кардестам, якта кардам дим бор. Я донай ба? Не, дута. Ҳардаш кашолак дорад? Ҳардаш бояд як хел эста кашола хошо. чико карди ира фаҳмиди? Ай ура бегӯшбор 200 ира 240 биёрма. Майла? Ура 240 биёрма. О гӯшбор агар чалара хара 10 сом. Аден накадам моя. Ва чаланош ва просто ранги ҳамуя ма кадам, якта чала кадам. Майла? Майла не подписчиков, дедина чико хушрӯ. Ана илюша мебор. Я тараф места. Ана ича. Ҳамаш фурӯшдай. ина тамошобино салони
тайёр фурӯшӣ ки мехарад. Готовый бизнес, нек намедонам чанд сумма. Не киштах шудая? Я наварда буша. О, я ча мефурӯша. Салом, тамошобини азиз, мо дар пеши сум қарор дорем. Хати манижа амҷа омадем ва мо падаргоҳи фабелик ма гирифтем. духтар омад дар хонаш мода нишон метим. Як ҳафта зиёд шуд омада буда. Мо торговый центр 3 миллион омадем. 200 сомон платим анҷа мошина ҷиқаба. Тамошобиноя такси даштем. И ҳама хемора маниш тове дод ки барои 2 сум 12 сум шава гуфта. Агар не рост да сепспанс ма меомадем. Суни ашан бурд. Хумода пеши ҳамо чем садбаргем, трасаи садбарда гирифт. Суни ашан бурд. Ай суни ашан бо суни гостиница Тоҷикистон. Нервиём вайрон шуд барои 2 сум. 6 минута омадем. Мо 3 минута меомадем бугуш. Тоба қадам. Агар не то чи суни ашан мебари мора? Ай суни ашан бо дуруни исы. Я борам чораҳай чиқати меомади. Хулоса намтари. Ман торговый центр ягон бор омадам мулиё. Якум бор омадистам. Ира бини духтаро чи хушрӯ. Инҷа чизои девонаси дошта. Ки наз мебина абайора. Любой намуд. Севне. Остинашона. Ёшбо. Класс. Сумка чора бини. Та дига ҷуҷақаз накарда буди. Дурӯғ мегӯям анижа ҳамиду. На, абайора бини духтаро. Ҳамин мулиён да буда. Баба музыкаша дига мекунӣ. подписчикои на падаркои фабелика гирифтум гуфтум дар хона нишон метавонам кунам. Хеле қапқапак хеле сета ина хеле 4 та 5 та 6 та рамнали мегам хеле духия и чиз дар кора духи чи дар кора тамошобино знать шумо метонне ки ай ким ки ҷо ма ҳами ова нахурда омадам шумо метонне хе чизои зур ай фаберлик заказ кунед тамошобино нигоҳ кунед качестваш вообще дига хара агар ам хеле дар корвон прай 5 сума и вообще качестваш дига намешай чи мардак 100%. Баъд дигаро ошоҳани дар хидматам хеле хардаги будам сирхша дорум дадаси 400 сум ғалтида будагма пулом агум кадам даётон аст. Хулоса тамошобино ай фаберлик анам хеле чизо заказ кунем. Хакай. Хакай гуша ина и грил паза. Нафаҳмидем бо гӯштро икнам. Хулоса тамошобино ссилкаи канали ҳами одаме ки фаберлик ки сару кор дорам мемонам ман худман фаберлик дар кор кардастам хоҳем заказ кунед доставка до Москва душанбе бесплатная фаҳмидем так что заказ кунед так ҷамъ кунед дар сандуқи маша мемонем тамом сандуқ дамонем баре баре сандуқ бар тест ба ҷо ки ба овро шу мекунӣ уже медоим придани тайёра ютуб ам не аймаярам не аютат тамошобино барсика мо ино иҷо овардем косау посадаҷа анака чанд рӯз ма ҳар рӯз видео мекардем ан пеши анҷир бадбахтона ба видео удалит шудан ва шумо надиде ҳар саҳар свет меомадем ҷа дар завтрак анҷир ва че номош анҷир ба чи ангур да бесветӣ ҳамсоямо ҳама дарахтои савлшо буридаиста
شپق رفته سرجر نکمش ها نکشتر بچه موزیکا هم موندیان در خونه من کار دارم دیوالا را تر نکوخی چی های را بینه نه بیا رفتیم چی شما تیخ بینه بیا بگیش خوزه دیده دادیشان دیل حفظه بکن مایده کره خوردن نکنه که چپش میگه خوز حولین آمده روز پیش روز میریس روشن نه روشن میگذه تا یا بر مرا نگو کتت میکنه اومدن دیده بگریز روشن ایدرو اگرات نیوخه тамошобино дар наҷаш мо гулдастаҳоро мебинем мо омадем цум гулхарӣ ва гул хеле қиммат тамошобино анами гуло донош 35 сом 25 сом ана ай ҳама арзонуш донаш 25 сом гулои суб сирхе ки навози экрана мебине ино донаш 25 сом хай букет када метимтон гуфт ва мо игла барои яке подписчикон аккаунти ручки садои дил ном дора хоҳиш кард ки модарам рӯз дора як даста гул бурда барасоне я откритка қатӣ мо аввал 101 роза гуфтем занг занем гуфтам биёем мо мекунем 300 сомуда вақте мебиёем инаи розаоне тамошобино ин розао вообще дигар нарх будиянд вай розаои ҳами ҳавлини худ мондамаста ҳам хеле гирдош сиёҳ шудагӣ ба хай занг задем ин духтарака гуфтем ки инаи гулои хел будай нархош вай гуло и хел ва дар иҷа бо букетҳои тайёр будан гуфтем агар хоҳӣ инаи хеле букетҳои асарти ҳастанд мисол 300 сом ва яке ай ҳами гулдасторо интихоб кардак мо яке ай ҳами гулдасторо гирифтем оли видеода мебинем мо кадомиша гирифтем ва тарафи ресторани қандай ҳамусо хонашон буда ҳамунҷа бурда расондем откритка гирифтем якта любимой мамы буда туш хеле навистагӣ буд чанд сатрҳои беҳад хушрӯ ва рафтем дар ами гармӣ фақат ма гуфтем ки ози ами раҳда точно ами гладиолусое ки дар ами гули асарти ҳастанд пучала мешаванд барои ки соат 3 буд беҳад ҳаво гарм буд даставшик ҳам қазиқидаста буд ки и гуло безеб мешаванд ман ёро чихел мебарам ма гуфтем ки кондитсионертона гирон монда ҳечӣ намешавад хулоса бурдем расондем кондитсионер гирон мондем хушрӯгуло рафта расидан соҳибу шуда миннатдор шудам моам хурсанд шудем ки як зани тоҷика табрик кардем дар ин рӯзи зодрӯзаш ва шумо низ тамошобинон метавонед аз сайтҳои роза тиҷи масалан туҳфа тиҷи ягон туҳфа интихоб кунед хештаборое ки дар ин тараф ҳастанд табрикшон кунед ва як сюрприз мешавад вақте ки ягон дартона тахтах мекунанд ягон туҳфа айномирои дур мерасонанд тона беҳад одамо хурсанд мешаванд ба ҳамин хотир ин сайтҳо будроя ҳам доставка доранд ҳам чизошон уқа қимат нест фикр мекунам рамнали мега хакчо кунем барои ручки магарам кондитсионер мунем доставщик ҳама хелай доставка гирифти бояд не повреждён бари соати 3 гулои хушрӯ дора ини розаошам хушрӯе нам хеле гул ҳози авсу трезора кушодем ки чӣ нашава анами гулош дили ман дур мерава ки анами пушт мешаванд дар гармӣ доставка чӣ кадак доставщик короче кондитсионерша гирон кард ҳозир мегирам мебарам меспорам ва мерем хона обед гарм некунасам
افتو میزنه شما ولی столці افتو نیست میشوه Патичко дайджама ужин тайёр кардистам. Камтар филе, картошка, балгаз, зелен ва пиёзи чӣ меандозумша. Пиёзи сафедиата духтагиям бо камтарак бирён шава, пиёзи сирх меандозумша. Мо камакаки авқот мекунем. Оқа авқот бисёр бегаҳна мехӯранд. Агар бисёр хир дар мобайни оила гӯем ки боша ин ман ҳастам. Ман ҳама бисёр мехӯрам ва кӯдако кам мехӯрам. Ба ҳамин хотир мо фақат дастсковородка авқот мекунем. Бо ҳамин дарҷа бовар кунед зиёдчӣ мекуна авқотҳои мо. Имрӯз бо как раз мо ден рождения раҳкием. тамошобинони хонаи ҳамсоя дар ден рождения будай меҳмонои олиқадра бинед. чива оби хиниқшон хӯрдесиян? меҳмонои олиқадр зодрӯздору наай бари боло ираха дунё мешноса инои меҳмонои олиқадр инаи уэлла дастархони идона takım Рухсовца правильно. Стара just YouTube میره YouTube даю. Нич канал метова кало тайтор. میگم با معنی شد اومده Я могу да, котов тесен таму.